ҳунармандони театри мусиқии масакавӣ ба номи меҳрубон назарови шаҳри хӯруғ дар толори қасри фарҳанги ноҳияи Данғара ҳунарнамоӣ карданд. Ин сафари ҳунарӣ бахшида ба 25-солагии ваҳдати миллӣ роҳандозӣ шудааст. мехоҳам фармонбари ҳеҷ кас набошам, ба ҳеҷ кас муҳтоҷ набошам. бигзор ҳама зери фармони ман бошам. Лали Бадахшон чунин унвон дошт намоишномае ки ҳунарпешаҳо пешкаши сокинони ноҳияи Данғара намуданд. намоишномаи мазкур асари драматург Ҷумъа Қудус буда онро коргардон Умед Хисрав ба саҳна гузоштааст. ин моли шумост. маълум ки лал аст. аст арзиши ҳинам хело зед. 3 баробар азаш мемаслиҳат шуда. ман 10 баробари ваъдамо ба пули тилло медиҳам. имрӯз мардуми ноҳияи Данғара аз тамошои намоишнома як ғизои маънавӣ гирифтанд ва умедворам ки дар оянда низ театри шаҳри Хӯруғ бо театри ноҳияи Данғара ҳамкорӣ мекунад ва онҳо намоишномаҳои ҷолиби диққати худро пешкаши мардуми шаҳрнавоҳӣ якдигар мегардонанд. ман ҳамчун мутахассиси соҳаи театрӣ амиро гуфтаем ки намоишнома бисёр дар сатҳи олӣ дар сатҳи касбӣ таҳия шудааст, рӯи саҳна омадааст. албатта аз ин рӯ бисёр ба тамошобин писанд меояд. воқеан театр оинаи зиндагист. дар вай порчаи ҳаёти ҳар як нафар акс меёбад. намоишномаи Лали Бадахшон низ аз қабили намоишномаҳои тарбиявиест ки мавзӯи асосии он ба тамошобинон расонидани паёми некӣ, рафоқату бародарӣ, адолату асолати инсонӣ, дури ҷустан аз фирибу найранг ва зиндагӣ кардан аз ҳисоби заҳмати ҳалол аст. ба ман бинмо ки дар асли чӣ шуд. латиф худоё, рӯёи ту аранге пайдо мешаваду ҳамоно нопадид мегардад. дар ин саҳна коргардон ба воситаи ҳунарнамоии ҳунарпешаҳои театр образҳои гуногуни дар асар дарҷ гардидаро ки аз ҳаёти сокинони як деҳаи кӯҳистон, расму оин, урфу одат ва меҳмоннавозии онҳо ҳикоят мекунад, рӯи саҳнаи театр оварданд ки мақбули тамошобинон гардид. ба чӣ хотири мисли регитан шудааст? мехоҳӣ маро ҷодо кунӣ? ин лал буд, аммо ба чӣ хотири мисли регититу паришон гашт? ба гуфтаи коргардон мавзӯи намоишнома ҳодисоту воқеоти охирҳои асри 18-ро дар бар гирифта, нависанда ҳар лаҳзаи ҳаёти сокинони деҳоти дурдастро хеле ҷолиб ба тасвир кашидааст. мавриди зикр аст ки намоишномаҳои театрӣ баҳри баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии мардум ва инсондӯстиву меҳанпарастӣ мусоидати фаъол мекунад. Салоддин Неъматов, Маҳмудҷони Зиёиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара.